ман Македа ҳастам аз Олмон. 2 рӯз пеш ба Тоҷикистон омадам. пеш аз ин 2 ҳафта дар Узбекистон будам ва баъдан ба 7 кӯл сафар кардам. ҳоло ба Душанбе омадаам ва аз фазои хеле хуби шаҳр, теъдоди зиёди мошинҳо ва одамон таъссуроти хуб гирифтам. ба назарам Душанбе ҳам шаҳри орому осуда аст ва ҳам одамони хушмуомилаву хандон дорад. қасд дорам ба шиноварӣ равам. шумо дар ин ҷо маҷмаи бузурги шиноварӣ доред. баъдан мехоҳам ба самти шоҳроҳи Помир сафар кунам. хеле интизорам ки кӯҳҳои баландро аз наздик бинам. дар Олмон низ кӯҳҳои баланд дорем ва ман кӯҳҳоро хеле дӯст медорам. ҳамчунин мехоҳам фарқи байни шаҳри бузург ва деҳаҳои хурдро бубинам. вақте дар 7 кӯл будам, аз зиндагии деҳот таъссуроти хуб гирифтам. он ҷо ҳатто як мағозаи хурди маҳсулоти хӯрокворӣ буд ва дар маҷмӯъ шароити зиндагӣ хеле сода менамуд. барои ман фаҳмидани чунин тарзи зиндагӣ каме душвор буд, аммо дар айни замон ин як таҷрибаи хеле хуб буд, зеро одамон бисёр меҳрубон буданд ва ман худро хеле хуш қабул шуда ҳис кардам. ташаккур.